ки дар ин рӯз 48 паҳбодро вероятность бисёртарае ки шумо ворид шавем ба Русия. ҷои шиноснома ва раводид рафта муроҷиат кунед. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. чхеле ки аз номи видео диден, маълум аст ки дар чӣ масъала суҳбат мекунем. касе ки мехоҳад бидона патенташ дар база дани Россия ҳаст ё ки нест, номери WhatsApp мебарояд бинависен, проверкаи патент мекунанд. ҳозир бисёри патентҳоро дар Россия аннулировать кардесанд. парвози садҳо ҳавопаймо дар Федератсияи Русия ба таъхир афтод. аз чӣ сабаб ва барои чӣ? 6 июл ва то ин дам дар пайи ҳамлаи дронҳо, яъне ки паҳбодҳо аз қаламрави Украина ба Русия наздик ба 400 парвоз дар фурудгоҳи Шереметова, Пулкова, шаҳрҳои Москва ва Санкт-Петербург ва Нижний Новгород парвозҳо ба таъхир афтоданд. ҷойҳое ки мо номбар кардем, махсус Москва ва Санкт-Петербург парвозҳоро бигем ки ба дигар рӯз гузарониданд, ана ҳамун рейсҳоша, аз сабабе ки мо гуфтем, яъне рейсҳоро маҳкам накарданд, ҳамун вақту соатҳоша ба дигар рӯз кучонданд ё ки рӯзша ба дигар рӯзи дигар кучонданд барои бехатарии шаҳрвандон. ба иттилоъоти вазорати нақлиёти Русия, сабаби ин таъхирҳо ҳамлаи ҳавоии дронҳо будааст. вазорати дифои Русия гуфт, ки дар ин рӯз 48 паҳбодро нобуд сохтааст. дар пайи ин вазъ ҳазорон мусофир маҷбур шуданд аз роҳи оҳан истифода кунанд, аммо бо навиштаи расонаҳои Русия чиптаҳои қатора миёни Санкт-Петербург ва Москав низ камёб шуданд, аз сабабе ки парвозҳо атминид шуданд ва чиптаҳои роҳи оҳан, яъне ки поезд низ камёфту гарон шуданд. ибоди як информатсия дар бораи рейсҳо, бародари азиз, рейсҳо маҳкам шидагӣ нест. баъзан вақтҳое мешавад ки барои бехатарии шаҳрвандо просто рӯзу соатша ба дигар рӯз мегузаронанд. тамом. зинда ва сарбаланд бошен. комментарияҳои шуморо мехонем, бо диққат гӯш кунед. ягон нафари шумо граница хоҳен сафар кунед ва обратно Россия дуромада битонед. номерошон мебарояд занг занен, и одамо шуморо 100% граница мегузаронанд. рухсора нависонда. ассалому алайкум. ман моҳи август тоҷикистон равам. баъди як ҳафта Москва биём. мешавад ака? документҳом 100%. вақте ки документҳои шумо 100% барои обратно ба Русия бозгашт рафтан, вероятность бисёртарае ки шумо ворид шавем ба Русия. зокиров нависонда. салом. мақсади гап, як сол патент қатъи қонунӣ кор кардем. омадем хона. ман баъди як моҳ обратно рафта документ карда метавонам ё не? меган вақте як сол кор кардӣ омадӣ Тоҷикистон то 3 моҳ рафта наметавонӣ, мегардонанд. ҳамин гап ягон асос дора ё ки не? не, асос надора. вақте ки 100% ҳама чиз, аммо саволи якиме ки ҷавоб додем аз шуморам ҳамун ҷавоб. як нафари дигар нависонда. салом додарҷон. меган одамои бедокумент баъди сентябр агар Тоҷикистон раванд мехапанд, мебаранд, чанд сол бедокумент гашта бошанд, маҳкам мекунанд, суми ҳамун патенти чандсолаша натия намемонанд аз Русия баромада. ҳамин гап асос дора? не, ин гап асос надора. баъди моҳи сентябр касе ки аз Россия берун мебирояд документ нокарда, проблемаҳоша буд накарда, автоматӣ депорт мешавад. тиҷаи 03 нависонда. акаи Сорбон, дар душанбе проверкаи паспорт дар бораи запрет ё ки депорт аниқ мега. илтимос ҷавоби пурра тиҳед. шуғли аҳолӣ, ҷои шиноснома ва раводид рафта муроҷиат кунед. тамоми линияҳои шуморо тафтиш мекунанд ва меган. амронова нависонда. границаи Қазоқистон сахт мешавад ё ки не? дар бораи маҳкам шидани границаҳо ягон информатсия нест. шеров нависонда. комментарияда нест ку телеграмда дароем. телеграм дар комментария ҳаст. кадом видеоиро ки мегем ҳамун ҷои закрепит кардагиро аҳамият битен, ҳастае ҳамунҷода. падзем нависонда. салом. ман ба Россия 2 бор рафтам. мара гардонданд. мефаҳмонден илтимос, яъне ки ба статья ба моддае ки шуморо видварения кардагиам гӯё. барои ҳамин пеш аз рафтантон як бор проверка кунед даниётона линияҳое ки ҳаст, мисол МВД, ФСБ, баъд чипта бигирен ба Россия бирен. як нафари дигар нависонда. ман патент надорам. аз Россия баром, депорт намекунанд ака. патент надошта бошен, ҳозир бироен, пеш аз сентябр не, депорт намешен. баъди сентябр депорт мешен. Иргашев нависонда. салом ака. мара депортатсия задам, 3 сола. шуда меша бо основание.
чӣ оснований дори худат? Депортатсияра ки шудан ягон оснований надорад. Оснований тоқа кӯдак доштан, зан доштан дар ҳамун Россия ва ӯ бояд рус бошанд. Дигар ягон намуд основания надорад барои кушода кардани запретҳои шумо. барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. Саволҳо бошанд бинависонед. Худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад. renderforest.com